ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 10 октябри соли 2024 ва дар имрӯза навормон 5 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. се хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 320 000 сомонӣ. Инчунин ду хонага бо таъмири беҳтарин дар чораҳаи Алфемо Домпечат, яъне байни вазорати тандурустӣ ва танка дар минтақаи беҳтарин дар Навастройка ҷойгир аст. Таъмираш бениҳоят хуб аст. Инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар 7 километр, ҳавлии фурӯшӣ ки заминаш 30 сотиқ мебошад. Дӯстони азиз, бениҳоят замини калон дорад ва се хонагаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Рудакӣ. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагимон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Рудакӣ. Бинои 11 ошонага мебошад. Хонаи фурӯшимон дар 4 ошона ҷойгир аст. се хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ. Дар наздикии хона мактаб, масҷид, бозори хӯрока ва пӯшока ва маршруткаҳои шаҳр мавҷуд мебошад. Блоки Б мебошад, дӯстони азиз, ва нархаш 330 000 сомонӣ. Боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 3674 мебошад. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, дӯстони азиз, ё ин ки боз хубтар мешавад, рафта аз пешӣ дида маслиҳат кунед. бинои нав аст, Навастройка дар маркази ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши пости Чимтепа, баъри салони электромобил. Дар навори пештарамон ҳамин хонаи фурӯширо мондагӣ будем, аммо як рақами охираш дар видео наомадааст, дӯстони азиз, хато шуд. Барои ҳамин боз як бори дигар мемонем бо рақамҳои 100% дурусти соҳиби хона. се хонага мебошад, дӯстони азиз, бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои Навастройка. худи бино аз се ошона иборат мебошад, дӯстони азиз. соҳиби хона менависад: лави раҳдаи маршрути 41 ва 27 ба пеши хона меравад. Транспорт проблема нест. нархи хона бошад, дӯстони азиз, 320 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳозир боз ҳатто номерои соҳиби хонаро мегӯем: +992 71 31 98 47. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. се хонага, таъмираш падъабой мебошад дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 320 000 сомонӣ. хонаи заминии фурӯшӣ бо замини бениҳоят калон дар ноҳияи Рудакӣ, тарафи радиостансияда ҷойгир аст. деҳаи Иқбол. замини ҳавлӣ, дӯстони азиз, 30 сотиқ мебошад. бениҳоят замини ҳавлӣ калон аст. 30 сотиқ замин. соҳиби хона менависад: 30 сотиқ замин ҳавлӣ, хонаҳои пешинаҳанд, кӯҳна кадом мегирад, метавонад хонаи нав созад, дӯстони азиз. дар ноҳияи Рудакӣ, яъне Ленский районда ҷойгир аст, тарафи радиостансия. сотиқакӣ фурӯхта намешавад, обши фурӯхта мешавад, яъне 5-6 сотиқ қисман фурӯхта намешавад, фақат обши ҳамин 30 сотиқ замин фурӯхта мешавад. дар деҳаи Иқбол ҷойгир аст. нархаш бошад 1 65 000 сомонӣ, 100 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 95 36 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. боз хотира сол мекунем ки нархи ҳавлӣ муомилаам дорад барои харидорҳои аниқ. марҳамат, дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. 30 сотиқ замин аст. дар 30 сотиқ замин бениҳоят як сохтмони хуб карда мешавад, ё ин ки метавонед харидорӣ карда худатон ҳамон 30 сотиқ замина тақсим карда баъд аз он фурӯшед.
хона сохта. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, наздикии бозори Ховарон дар 7 километр ҷойгир аст, 3-ум квартал. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиғ замин мебошад, 5 дар хона дорад, боз як хонаи зимистона аст. баня дар дарунаш, боз яктай баняи берун, ҳоҷатхона, 2 та дегдон, 2 та об, канализатсия, барқ доимӣ, менависад соҳиби хона. 6 сотиғ замин ва дар умум 6 дар хона мешавад. нархи хона бошад, дӯстони азиз, $150,000, $1,598,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. чӣ хеле ки аз рӯи суратҳо маълум аст, дӯстони азиз, бинои 2 ошшонага мебошад. боз дар ҳавлӣ бинои иловагӣ ҳам ҳаст ва дар 7 километр ҷойгир мебошад. 7 километр минтақаи хуб аст аз ҷиҳати зерсохт, чунки якчандта мактаб, якчандта боғчаи кӯдакона дар ҳамин минтақа аст, масҷид аст, мағозаҳоям зиёд мебошад. хулас минтақаи хуб аст. барои ҳамин марҳамат, дӯстони азиз, аз ҳама беҳтаринаш занг занед, рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Ҳабибулло Назаров, наздики чораҳаи Алфему, наздики Домпечат, маркази шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, ва боз наздики вазорати тандурустӣ мебошад, дӯстони азиз, байни вазорати тандурустӣ ва ҷои пешинаи танка то ҳайкали Исмоили Сомония, боғи Рӯдакӣ, боғи Исмоили Сомонӣ бениҳоят наздик мебошад, дӯстони азиз. минтақаи беҳтарин аст. ду хонага бо маҳсулати 54 метри квадратӣ дар 6-ум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошшона иборат аст. албатта ки лифт ҳаст, 100% кор мекунад. 54 метри квадратӣ бо таъмири нав таъмин мебошад ва нархаш $682,000 сомонӣ, $64,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона бениҳоят таъмири хуб дорад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки дар наздаш якумуш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст ва дуюмуш маркази шаҳр мебошад. барои ҳамин марҳамат, дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.